шӯъбаи байтории маркази таъминоти бехатарии узқавори кумитаи бехатарии узқаворӣ дар шаҳри хуҷанд ба таваҷҷӯҳи нигоҳдорандагони сагу гурба мерасонад ки бемории ҳорӣ хатарнок буда табобатнашавандаи одам, ҳайвонот ва парранда ба ҳисоб рафта асосан ба воситаи газидани ҳайвонотӣ ба бемории ҳорӣ гирифтори беморӣ мекарданд. нигоҳдорандагони сагу гурба вазифа доранд ки ҳар сол як маротиба сагу гурбаҳои худро барои ба қайдгирӣ ва имкунӣ бар муқобили бемории ҳорӣ ба шӯъбаи байтории маркази таъминоти бехатарии узқаворӣ дар шаҳри хуҷанд пешниҳод намоянд. ҳангоми ба кӯча баровардани сагҳо танҳо бо даҳонбанд, niqobҳои симӣ ё чармӣ, гарданбанд бо тамға ё ҳалқаи алоҳидаи инфиродӣ ва бандҳои занҷирӣ дарозияшон то 1.5 метр баробаранд. саг ё гурбае ки одамон ё ҳайвонотро газиданд ҳатман ба шӯъбаи байторӣ барои муоина ва назорат муроҷиат намоянд. ҳангоми риоя нагардидани талаботи зикр гардида ҷавобгарӣ мутобиқи талаботи моддаи 275 ва 276 кодекси ҳуқуқбаёнкунии маъмурӣ пешбинӣ шудааст. маркази таъминоти бехатарии узқаворӣ дар шаҳри хуҷанд кафолати саломатии шумост. телефон 92 808 00 44 ва 92 770 21 73.